Ассалому алайкум бинандагони азиз. Инак мо ба дарси навбатӣ шурӯъ мекунем. Дарси гузашта мо фақат дар тимҳои кушод кор кардем. штрихҳое ки мо дарсҳои гузашта гузаштем штрихҳои содатарин буданд. имрӯз мо кӯшиш мекунем ки таври ангуштгузории дар асбобро дар машқҳои муайян ба шумо нишон диҳем. омода бошед, шурӯъ мекунем. усули ки мо иҷро мекунем ин гуна мебошад. дар сими кушода ҳамин усулро мо ба оҳанг медарорем ба таври ангуштгузорӣ. ҳамин гуна дар сими дуюм ин машқи муайян барои ангуштгузории ангушти якум ва дуюм агар бисёр такрор кунем ва тарзи дуруст қапидани асбобро, тарзи дуруст ангуштгузориро аз рӯи ҳамин машқ агар пайваста кор кунем, фикр мекунам ки ҳамин машқ бисёр муфид аст барои дуруст ангушт гузоштан. нигоҳ кунед ки агар ки мо дар зарби ду чойрак ҳамин усулро истифода барем, аллакай як оҳанги сода ки пайдо шуда истодааст. шумо ҳамин гуна метавонед дарси дуюм 16-якиҳо буд аз боло поён навохтан. метавонед ба он усул ҳам ҳамин машқро иҷро кунед. мисол ин камтар мушкилтар аст. мисол ки ба шарти бисёртар тамрин кунем ба ин гуна навохтан ҳам сазовор мегардем. боз ҳамин гуна машқро мо метавонем бо дигар усул як та нотаи 8-якиву ду то 16-якӣ. ин машқ ҳам дар як позитсия, яъне ки дастро ҳолати дастро иваз намекунем, фақат ангуштгузорӣ мекунем. боз мо метавонем ки ҳамин машқро ба таври 16-якӣ чор нотаи 16-якӣ ду та нотаи 8-якӣ мисол. ҳамин хел метавонем ҳар гуна штрихҳоро истифода барем. ё ин ки мо метавонем триол
як триол, ду нотаи аштакӣ. Мо метавонем ду триол. барои ангуштҳо дуруст ҷобаҷо шаванд, ҳамин машқҳоро пайваста такрор кардан даркор аст, ки то даст бо асбоб омӯх шавад ва рӯз то рӯз, соат ба соат навохтани мо боз ҳам осонтар шавад. фикр мекунам ҳамин машқҳоро агар мо пайваста, ҳар як машқи ман дар боло нишон додам, ҳар яктаашро 10-15 дақиқаи камаш агар машқ кунем, баъд оҳиста оҳиста штрихҳои гуногуне ки мо имрӯз истифода кардем, соатҳо машқ кардан даркор аст, ки то даст бо асбоб омӯх шавад ва малакаи навозандагӣ рӯз то рӯз рушд кунад. як машқи махсуси дигар аст, ки дар китоби устод Обидпур навишта шудааст. Мо ҳамчун мутриб аз болои ин машқҳо тарбия гирифта ба дараҷаи мутрибӣ расидаем. пешкаши шумо мекунем ва хоҳишмандам, ки агар ин машқҳое ки гуфтем аз ёд кунед ва аз ёд навозед, боз беҳтар мешавад. ин машқҳое аст, ки ангуштгузории шуморо дар асбоб қавитар мекунад. пайваста ҳамин машқҳоро аз ёд карда такрор кардан даркор аст. ҳамин машқҳоро агар пайваста иҷро кунед, ба дарси дигар хубтар омода мешавед. ташаккури зиёд.